Салом алейкум бародари азиз. Ба муносибати моҳи шарифи Рамазон аксияи навбатиро сар додем барои черои нар. Ёкне S35 овардем. S35 миқдораш намихай 18 ё 20 дона мехай. Хоб ана ба муносибати моҳи шарифи Рамазон каси омада ҳами Realme S35 64 гигабайташ бо нархи аксиони 9990 рубл да мегира. Мисол ҳами омада 9990 рубл нархша арзон кардем. И аксия якум. Хоб дуюм аксия 9990 рубл да харида якта наушники мивои оригинал зарядиш нормални мебурдагӣ. И оригинал ай наушник бародаро якта аи падарка мешава. И дуюм аксияша. Ана сеюм аксияш стекло ва чихолаш падарка. Стекло ва чихоли хуб. Чихоли ки карта мебарада пушташ ва стеклое ки конкретни нормални айда мақсад ғавси хушрӯай. Ана бародаро марҳамат кне бо муносибати моҳи шарифи Рамазон ҳаматона табрик мекунем. Ай шумо як хизмат фақат якта лайк мемоне ва комментария менависе ки чӣ телефона дар оянда бо ҳадди имкон аксия кунем. Иншоалло мо ҳаракат мекунем ки бо ҳадди имкон ҳамун телефона аксия кунем. Дигар намуди телефоно дорем новобаста ай идо новобаста ай праздникову дигар муносибатҳо. Хоб бародаро ҳамаи телефоно мо арзонай ҳама вақт метавоне биёи гире любое время новобаста он ки праздник нестай дигар чизо хоб метавоне баъзур биёи гире магазини мо яхе телефоно да аксия рафтестай боз ҳам стекло чихолаш падарка ба ғайр аз нархш арзон буданаш. Хоб авиакасса дорем билето бо нархҳои дастрас гарантияш қатъи ҳамаи билето ҷавоб мегем барои билето лично ма ҷавоб мегӯм барои билето ки ҳамин билет да мисол мегире мепаре мере ягон хел монеагӣ намешава ягон проблема намешава мақсад намере аэропорт да ягон касто фиребтон намекуне намега ки билеттон нест ё дигар чи ам билеттон нест гуфт ман лично ҷавоб мегӯм агар аймо гирифта боше ва айнами номеро через WhatsApp гирифта бошем ё ки омада гирифта бошем ай компанияи мо дигар намуди билетҳое ки ай дигар номеро мегирен ё ягон мошенникое мегире ки мисол ба номи ай номи мо гап мезананд мо ҷавоб намегем бародаро естественно фақат ҳамин номеро да занг мезане 100% барои билето ҳам ҷавоб барои телефоно ҳам телефонои навай чӣ хеле дидесте. Хоб ҳамаш нав коробка пачка 1 сол гарантия дорад. Да пештон мекушем пол установка мекунем метавонем без проблем занг зане мешава. Худо нигаҳбонтон боша барори кор.